ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видеои мо аз бозори Корвон, аз анами магазини рақами 48 даромадгоҳи рақами 11 якм ряди магазинҳои шишагӣ. Марҳамат, иҷа бояд ду новинка омадагия. Хостам нишон дидим анами тройко. Ино курткагиёш буд, айхе курткача беостинаш набуд. Ҳозир бошад аминора беостинакош омадянд. Бине то чанд солаи? То 2,5-3 солара размер ҳастай. Турецкиян нархшон чандай? 170 сомон будай нархошон. Иҷа чанд намудай бине. Иҷа дана розовичак шастай. Анаи розовиша бине 30 аврӯз ман нишон дода будам, тройка буд. Анаинош боша новинка. Бине кофтичка дора, костюмчаи беостин дора ва брукча. Аз наздики нишон метиҳам. 170 сомони иқа хушруча. Бу брукакош аҷоиб, болош резинкагия брука. Капюшон доран, аҷоиб хушруча. Анаиша? Анаиш бачаги будай? Новинка 200 сомон. Бруки джинс дора. Амхе костюмча дора. Ина брукаш. Ва кирта дора. Кирташ аҷоиб хушру. Ина оз ман нишон метиҳам. Тамшокна. И то чанд солара? Ба фикрам ки то синф яка мешавад тақрибан. И то 7 сола ҳаст. Чанд размер дошта? Ина бине. Амхе бруки джинс, кирта ва амхе жилетка. Хушрувак. Вообще хушру. И чанд сум буд нархаш? Нархи чанд? 200 сомон. Баъд иҷа дози барашко омадагия, ёрам нишон метиҳам. Ана ин намуд. Эй барашко чанда? Барашко 140 сомон. Тройка. Ина рангаш хушрувак. Ина бине. Тройка. Костюмча, жилеткаи беостинак дора мисол. Ина. Дидед? 140 сомон тройкаи фасон. Анаи тройка ҳастай 270 сомон. Брукуш беҳад ғавсай начустор. Хичам курткара бине чӣ хеле. Ина марҳамат бруки джинс бо реминшок доштай. Ина. Диде чӣ хеле начуси ғавс дора. 270 сомон барои бачаҳо. И платьяча чӣ? 100 сомон будай платья, катиба лирошкаш. Хушрувак. То 2 солае да тақрибан размераш. Хулоса буд ҳамаи чизои новинка. Ози бо чӣ дошта бошанд ма шумона нишон метиҳам. Бисёр духтарако менависанд мақолаашон, ай чизои кӯдакиро тамошо кардан. Ина. И тройкаш чандай? 170 сомон. Инам тройкаи фасон. Турецки, ҳамаш қариб Туркия нами чизое ки нишон дода истодам. Анаи тройкаш бо хушра. И чандай? Митна я бо хушрутар нишон штиё. Но 180 сомон. Чанд расветка дора. Барои духтарак бина брижачак. Брукшам хушру. Чос дора. Ина марҳамат. Хе футболкача. Озяи расветкаша нишон метам. Ина анам хеле болотовый, серый ва коричневый расветкои ҳами тройкое ки ҳозир нишон додам.